hakkımı alabilir miyim? дар шимоли қибрис намоиши эътирозии сеюм алайҳи ҳукмравоӣ дар туркманистон баргузор гардид, ки дар он эътирозгарон истеъфои президент қурбонгулӣ бердимуҳаммедовро талаб карданд. эътирозгарон рӯзи 14 июн бо овезаҳои «мо намехоҳем ки дар Туркманистон ҷанги шаҳрвандӣ шавад ва президент истеъфо диҳад» ба кӯчаҳо баромаданд. дар як қатор овезаҳо талаб карда шудааст ки сензураи интернет нест карда шавад. Нашрияи Хроника Туркменистана менависад ки тазоҳургарон беш аз 50 нафар буданд, ки дар байни онҳо сокинони маҳаллӣ низ иштирок доштанд. Ya Türkmenistan devletimiz dine bulara gerekmi? иштирокчиёни тазоҳурот талаб карданд ки маҳдудиятҳои алоқаи телефонӣ ва интернетӣ бекор карда шавад. ба муҳоҷирон дар хориҷа имконият дода шавад ки шиносномаҳои худро тавассути Сафоратхонаи Туркманистон иваз кунанд ва онҳое ки дар Қибрис кор ва зиндагӣ мекунанд имконияти озодона ба Туркманистон дохил шудан ва аз он берун шудан ба роҳ монда шавад. дар Туркманистон гуруснагӣ афзоиш ёфта сатҳи камбизоатӣ то рафт зиёд шуда истодааст. мақомоти Туркманистон фалокати воқеиро рад карда зуҳури норозигиро бо тамоми қувваҳояш пешгирӣ мекунад. туркманистон дар арафаи фалокати гуманитарӣ қарор дорад, иброз дошт яке аз баромадкунандагон. Çünkü sistema yallakçı, parahor, adamlardan başkalarına yol koymayın. ёдрас мекунем ки қаблан чунин эътирозҳо дар Туркия ва Иёлоти Муттаҳида низ баргузор шуда буданд. У нас у всех цель одна. Мы хотим избавить Туркменистан от диктата.